алейкум, духтаро, ҳаматон умедворам нағзен хубен. Пурсиден апай мавзна чӣ масло истифода мебарен, чӣ доро барои мӯи сар рехтан истифода мебарен. Ман ҳозираш да вот на данный момент да ай ҳамин фирмаи Дарлинг истифода бурдастам. Ман даже бовар надоштам ки настолько короткие дни вот видеои нами хотя бы я моҳ пешаки видеои мара бинед, инем хеле мӯҳои майда майда ки наҳа гукне майда майда мӯҳо буромадастан. ҳамин моҳо набудан видеоро оли тамошо ки ҳозир ман наохудам аҳамият додам. нигоҳ мекунам моҳои ма буромадан вот то што бадай тавлид кардан моҳои инаи парарехтага мебинам майда майда уже буромадастан. бовар кунед духтаро беҳад маслаи хуба женшен дорад адрнаш ва видеошам тамошо кардагиан. Ман довольным по крайней мере ва духтарои ки ҳозир нав гирифтагиан оли иншоалло як моҳ ду моҳ истифода баран ва худаш банкаш калона 1 литрай беҳад зурай суратша дарам ҷамеам духтаро тамошо кунед. Қимат нест, нархаш беҳад арзон мондагиам ҳозир.